86 хонаводаҳое ки дар ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон зиндагӣ мекарданд, қариб ки ба пуррагӣ ба шаҳри Турсунзода омада муқимӣ шуданд. Ҳоло сокинони собиқи ноҳияи Темурмалик ҳамчун шаҳрвандони Турсунзода шаҳр пай беҳдошти вазъи рӯзгорашон қарор доранд. раиси шаҳри Турсунзода Сиҷоддин Саломзода ва раиси ноҳияи Темурмалик Асалзода Имомиддин аз шароити зисту зиндагонии мардуми кӯчбаста дидан карданд. Сокинони собиқи ноҳияи Темурмалик зимни вохӯрияшон бо раисони шаҳри Турсунзода ва ноҳияи Темурмалик гуфтанд ки мо дигар муҳоҷир нестем. мо акнун ҳамчун шаҳрванди шаҳри Турсунзода дар амалишавии ҳама гуна ташаббусҳои неки роҳбарияти олии кишвар саҳми арзандаи худро хоҳем гузошт. Масалан мо ҳамҷо омадем дар ҳама чорабинон новобаста ки вақт дур аст дар ҳама чорабинон соҳаи морид ҳама бачаҳо мо иштирок мекунем. Ба наздикии ҳикояи беҳтарин наврӯзӣ ду талабаи мо ҷойҳои ифтихориро ишғол кард дар байни 120 муассиса. муаллимои мо аллакай ба соли дигар 95% маълумоти олӣ мегирад. яъне мо справка додем, таклиф кардем, рафтан олимона хонда истодем. яъне ягон муаллимони маълумоти умумии хеле нест. халқ ҳам ҳамина мебинад бачаша ба мактаб мебарад. аллакай дар синфҳо то 30 касӣ мешинанд, ҳоло ки квадрати синфҳо майда аст. ана шумо худатон раис дарак доред, зали толоки варзишӣ ҳамҷа мо вай кардем, шумо ҳам ёрдам додед, камбеш вай кардем, бачаҳо тарзи ҷудо машқ мекунанд. аллакай мо ҳам мусобиқа гузоштем ки ҳатто аз зали душанбе ҳам ҳамҷа омада бачаҳо яъне мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ҳам гуфтан мумкин баёд. яъне ки чие ки аз даст меояд мо ҳам албатта мекунем. ман бовар дорам ин халқ ҳам мекунад, ҳамаи хонаш ҳам мекунад. Сиҷоддин Саломзода раиси шаҳри Турсунзода иброз дошт ки мардуми шаҳри Турсунзода хеле заҳматқаринанд ва бояд шумо низ дар баробари онҳо ҳамчун сокини Турсунзода шаҳр заҳмат бикашед ва рӯзгоратонро аз ин ҳам ободтар намоед. Саломзода Сиҷоддин ҳамчунин таъкид кард ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода пайваста аз ҳолу аҳволи нафарони ба ин ҷо кӯчбаста бохабар аст ва имконоти заруриро баҳри онҳо фароҳам меорад. аллакай дар вохӯрии аввалие ки мо иброз доштем калимаи муҳоҷира мо гирифтем. ҳамин аст шумо кани гуфтем ки дигар ягон кас калимаи муҳоҷира ба забон намеорад, чунки дигар мо муҳоҷир нестем. мо ҳама ихтиёрӣ омадагӣ ҳастем. интихобамон ба шаҳри Турсунзода ихтиёрӣ буд ва фахрам бояд кунем. фикр мекунем аз он муҳите ки шумо ба ин ҷо кӯч бастед, муҳити бегона нест. раиси ноҳияи Темурмалик Асалзода Имомиддин низ бо собиқ сокинони ноҳияаш суҳбат кард ва гуфт ки ҳар як пораи хоки ватан баҳри ҳамаи мо азизу муқаддас аст. ҳамаи минтақаҳои Тоҷикистони бииштосо зебоянд. танҳо зарур аст ки мо масъулиятшинос бошем ва дар ободии ин ё он гӯшаи давлатамон саҳми арзандаи худро гузорем. ҳама ин заминҳоро дида инҷа ва гирду атроф шуда хусанд ки ҳамдиёрони мо омада дар ҳамин ҷа зиндагӣ мекунанд. инҷа агар ягон ҷодам кор накарда боша ҳамин замин ҳосил гирӣ гирду атрофа нигоҳ карда дарахтҳо кунӣ, ҳамун дарахт ҳосил гирӣ зиндагӣ пеш мебарад. инҷа дар корхонаҳои санъатӣ наздик аст бародаро. бояд зикр намуд ки вохӯрии роҳбарияти шаҳри Турсунзода бо сокинони собиқи ноҳияи Темурмалик бори чаҳорум аст. зимни ҳамаи мулоқотҳо масоили марбут ба беҳдошти вазъи зиндагии онҳо матраҳ шуда, ҷиҳати ҳаллашон тадбирҳои судманд андешида шудааст. баъди ҷанбасти мулоқот бо сокинони собиқи ноҳияи Темурмалик, раиси шаҳри Турсунзода ва раиси ноҳияи Темурмаликро хонандагону устодони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 43 бо шеъру таронихониҳояшон гусел карданд. гузориши Дилшод Раҳмонов ва Дилмурод Шарипов барои барномаи иттилоотӣ хабар.